вақте модар ояндаи Фирӯзро дар деҳа надид, рӯ ба шаҳр овард. Фирӯз мебоист илм меомӯхт то соҳиби касбе шавад. аз рақобатҳо ва нобаробариҳое ки зиндагии шаҳр дошт чизе намедонист. Либоса надоштан, нахунга вазъиятон безешт. Ами камакак директор вайрон кард. Тариф чап будем камакак хеле ширканта бомадем. Директор надод. Ака шароит набошад, га намешавад. мегӯяд бо гузашти 8 сол дар пойтахт ҳанӯз ҳам ба ин муҳит одат накардааст ва дар баробари ноадолатиҳои иҷтимоӣ тоб наовард. баъди синфи 9 ба мактаб нарафту кор дар бозорро интихоб кард. ман ва заҳмат авлод ва заҳмат каштагиам хундагиам ва кор меам лями моҳара кор кам очамагаки я мактаба шар зак ҷода ҳам директорш ага биёбдро ага тараф либос чаметмад ага биёбдро гуфтам на кали сумеса намедонам. бунёди кӯдакони Созмони Милали Муттаҳид дар як гузориши тозаи худ нобаробарии иҷтимоиро барои кӯдакон аз хатарҳои ҷиддӣ ном бурдааст. агарчи сокинони шаҳрнишин ба хадамоти иҷтимоӣ дастрасии бештар доранд, нобаробарӣ дар шаҳрҳо бадтар аз деҳот аст. ҳамасола ҳазорон сокини деҳот барои рӯзии беҳтар ба Душанбе кӯч мебанданд. онҳо ин кӯчиш ё урбанизатсияро умеде барои рушди фарзандони худ медонанд. коршиносон мегӯянд, ин ҳиҷрат баъзан натиҷаи манфӣ медиҳад. дар ҳамин ҷои зист, яъне ҷои зисти нав ва ё хоҳанд нахоҳанд бояд мутобиқ шаванд. дар раванди фаъолияти мушаххас, масалан фаъолияти таълимӣ ё ин ки муносибат дар ҷомеа ба онҳо монеаҳои зиёди психологиро эҷод мекунад. маҳалгароиву хешу таборбозӣ ва ришваю фасод ки монеи аслии пешрафт дар ҷомеа аст, аз сарчашмаҳои ноадолатии иҷтимоӣ дар ҷомеа гуфта мешавад. бо он ки муродали донишҷӯ асту дар баробари таҳсил дар марди корбозор кор мекунад, ноадолатиҳои иҷтимоиро барои ояндаи худ мисли садди чинӣ медонад. ҳамсолон нахондан савдогарам, соҳиби кор, соҳиби зан, фарзанд, барои сар формаи худам муҳтоҷам ки биём кор кунам. фирӯз ки чанд соли пеш бо умеди зиёд ба пойтахт омад, барои модару хоҳари танҳояш мекӯшад нон ёбад. шаҳри бузург орзуҳояшро кӯча кардааст.